Бо саломи дубора ба ҳамонҳое, ки моро тамошо доранд. Шаҳло Гулхоҷа ҳастам. Чун ҳамеша дар ҳамин вақт дар рӯбарӯи шумо, яъне соати 10 бо вақти Прага. Соат дар ин ҷо ҳоло 10:04 аст. Албатта, каме дертар шурӯъ кардем, 4 дақиқа. Мо ба ҳар сурат фикр мекунам, ки шумо мунтазири тақдими сархатҳо аз Радиои Озодӣ будед. Ва албатта, фаромӯш накунед, ки бозам мо барномаи хабарӣ дорем баъд аз 3 соат дигар, соати 1 бо вақти Прага, ки 15 дақиқа идома мекунад ва фарогири мавзӯи рӯзи Тоҷикистону ҷаҳон аст. Боздошти боз як ҷангҷӯи тоҷики ДИИШ. Нирӯҳои курд дар Сурия аз боздошти Муҳаммад Давлат, мулаққаб ба Абу Мусааб Тоҷикӣ, шаҳрванди 22-солаи Тоҷикистон ва узви гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ, хабар доданд. Ҳамроҳ бо ӯ ҳафт ҷангҷӯи дигар ҳам дастгир шудааст. Дар ин миён Абу Сулаймон Ал Амрикоии 16-сола ноболиғ буда, боқӣ монда аз 22 то 58 сол дорад. Боздоштшудаҳо аз кишварҳои мухталиф буданд. Тафсилоти боздошт ва дар бораи кӣ будани Абу Мусаабро мо дар барномаи хабарӣ барои шумо маълумот хоҳем дод. Хуб, дар ҳамин ҳол мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, бино ба ҳисоби онҳо, то моҳи сентябри соли гузашта тақрибан 1900 шаҳрванди кишвар ба Ироқу Сурия рафта, ба сафи гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ пайвастанд ва то кунун даҳҳо нафари онҳо дар ҷараёни даргириҳо кушта шуданд. Ба дунболи қатъи парвозҳо кормандонро низ ҷавоб доданд. Ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр кормандонашро ба рухсатии бемузд фиристодааст, аммо кормандон аз он норозианд, ки чанд моҳ боз бе ин ҳам маош нагирифтаанд ва онҳо талаб доранд, аввал ҳаққи кори моҳҳои гузаштаро барояшон бидиҳанд ва сипас онҳо ба рухсатии бемузд мераванд. Ширкати давлатии Тоҷик Эйр, яке аз ду ширкати ҳавопаймоии Тоҷикистон, рӯзи 4 январи имсол парвози ҳавопаймоҳояшро ба шаҳрҳои Русия ва кишварҳои дигар қатъ кард. Гузашта аз ин, дар баробари кормандони Тоҷик Эйр мусофироне ҳам, ки қаблан аз ин ширкат билет харида буданд, мегӯянд, сарсонияшон поён надорад ва касе маблағашонро боз намегардонад. Хуб, баъди 3 соат бо мо биёед ва тафсилотро дар як гузориш барои шумо мо пешниҳод хоҳем кард. Маоши баландтар ва истироҳати бештар: имтиёзҳои нави ҳукумат ба силшиносони тоҷик. Чанд тан аз табибоне, ки ба муолиҷаи бемориҳои сил машғуланд, мегӯянд, хатари гирифтор шудан ба ин беморӣ ва шароити номусоиду камии маош ангезаи онҳоро ба кор дар ин бахш кам карда буд. Масъулони соҳаи тибби кишвар бар инанд, ки пешниҳоди чунин имтиёз барои силшиносони тоҷик, ки бори нахуст аст, умеди масъулинро барои баргардонидани даҳҳо табиби силшинос, ки тарки соҳа карда, ба хориҷа рафта буданд, бештар мекунанд. Зимнан, теъдоди гирифторони сил дар Тоҷикистон феълан беш аз 5000 гуфта мешавад, аммо инҳо танҳо нафароне ҳастанд, ки бемории худро ба табибон ошкор кардаанд. Теъдоди онҳоям, ки бемориашонро пинҳон медоранд ва табобат мегиранд, то ба ҳол маълум нест. Бозори касоди танфурӯшони тоҷик ва истифодаи модели шведӣ. Намояндагони як созмони ҷамъиятӣ мегӯянд, кормандони милиса вақтҳои охир мардонро низ барои алоқа бо танфурӯшон ҷазо медиҳанд. Аз ин хотир қисмате аз ин мардон аз хавфи шармсору беобрӯ шудан аз ба истилоҳ айшу ишрат бо занони сабукбо бар ивази пул худдорӣ мекунанд. Дар бораи нархи хадамоти шаҳвонӣ дар Тоҷикистон дар барномаи имрӯза суҳбат хоҳем кард, зеро дар барномаи дирӯз мо барои шумо гузоришро ваъда дода будем, вале фурсат тангӣ кард. Аз ин хотир дар барнома имрӯз яке аз мавзӯи мо ҳамин хоҳад буд. Умеда модарашро меҷӯяд. Як духтари тоҷик, ки 24 соли пеш, дар рӯзҳои аввали ба дунё омадан, модараш аз ӯ даст кашид, акнун мехоҳад мардум дар пайдо кардани модар ба ӯ кӯмак кунанд. Ҳарчанд Умеда аллакай соҳиби оилаву зиндагии осуда аст, вале мегӯяд, танҳо ба хотири он ки модараш ӯро ба ин дунё овардааст, талош дорад ӯро ёбад ва ба ӯ ташаккур бигӯяд. Умеда соли 1994 дар моҳи ноябр дар Душанбе ба дунё омадааст ва муроҷиати видеои Умедаро шумо имкон доред дар барномаи хабарӣ бубинед. Ва кӣ медонад, шояд бо кӯмаки шумо, бинандагони азиз, Умеда метавонад модари худро пайдо кунад. Ва ин танҳо чанде аз номгӯи мавзӯе буд, ки ман барои шумо ҳоло гуфтам, ва мавзӯи бештар аз ин ҳам дорем дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ, ки агар баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақим дар Озодӣ Видео моро пайгирӣ кунед, ҳатман бохабар хоҳед шуд. Ва чун шумо зиёд дар бораи нархи билети сафар ба Русия аз Тоҷикистон ба мо мепурсед, ва ман бояд барои шумо бигӯям, ки тавре мо маълум кардем, феълан нархи билет аз Душанбе ба Русия ва ҳамин гуна баръакс аз 1770 сомонӣ то 2200 сомонӣ мерасад. Ва агар хоҳед, ки дар бораи вазъи феълии Тоҷик Эйр, ширкати ҳавопаймоии Тоҷикистон, бифаҳмед, пас бозам ин яке аз мавзӯъҳои мост, ки ман дар боло барои шумо гуфтам. Ва ҳамчунин дар ин баробар мо аз мушкилоти шумо, азизон мусофирон, хоҳем гуфт, ки қаблан нофаҳмида билети Тоҷик Эйрро харида будед ва акнун наметавонед ба хатсайрҳое, ки тариқи он билет харида будед, парвоз кунед. Ва ҳамин гуна баъзе аз шумо бозам гаштаву баргашта дар бораи авфи муҳоҷирон дар Русия аз мо мепурсед. Хуб, чунин як тасмим буд, чунин як, аниқтараш, пешниҳод буд аз сӯи Маҳамадсаид Убайдуллов дар соли гузашта, вале то ба ҳол дар ин робита дар Русия ҳеҷ тасмиме гирифта нашудааст ва агар чизе наве буд, мо ҳатман барои шумо хоҳем гуфт. Ва чун дар бораи рӯсариву ҳиҷоб мепурсед, ки манъ шудааст ё не, бозам бо такрор барои шумо, азизон, мегӯем, ки то ба ҳанӯз ин танҳо дар сатҳи як пешниҳод ҳаст, ки як гурӯҳи кориам таъсис шудааст, ки ин мавзӯъро меомӯзад ва то ҳанӯз ба ҳеҷ натиҷаи ниҳоӣ нарасиданд. Ва касе ки мегӯяд, аллакай манъ шудааст ворид шудан бо рӯсариву ҳиҷоб ба маконҳои ҷамъиятӣ ё ки ба идораҳои давлатӣ, ҳанӯз дуруст нест, чунки чунин қарор ҳанӯз ҷанбаи қонунӣ нагирифтааст. Ва агар бозам ягон саволу пешниҳоде доред, ки мехоҳед ман имрӯз ё ин ки фардо дар ҷараёни Навиди бомдодӣ барои шумо посух бигӯям, истиҳола накунед, бо мо дар тамос бошед. Мо ҳатман ҳар назару ҳар саволе, ки шумо барои мо ироа мекунед, мо баъд аз пахши барнома онҳоро мехонем ва кӯшиш мекунем бо шумо бештар ҳамкорӣ кунем. Ташаккур барои тамошо ва ман ҳамаи шуморо бозам, тавре гуфтам, баъд аз 3 соат дигар дар Озодӣ Видео, канали Радиои Озодӣ дар Ютуб, мунтазир мешавам. Ва агар тавонистед, ҳамчунин метавонед ба www.ozodi.org, вебсайти Радиои Озодӣ низ дохил шавед, ки он ҷо хабару гузоришҳои зиёд низ ҳаст.